салом алайкум дӯстони азиз. дар инҷа бошад як торти бисквит тайёр мекунем. Ба мо 5 дона тухм даркорай, 200 грамм шакар даркорай, пачкара зирахтел даркорай, камтарак намак, ана бо чи даркорай, 5 қошиқ орд даркорай, 1 қошиқ крахмал. дӯстони азиз, нам халаб мезанем хушрӯ. И торти мо ахириш ба чи анҷом ёфт. Хеле ки ман дар як видеои қара кишон додагӣ будам, гуфтам мо видеои торт кам мепартом. И видеои мо то ахира нарасид. Ахирашда дига кремшанам хеле шакидам тамом. Дар момент сари бачам кафид, дига не торт кунем форид, не чӣ. Хелем хеле дӯстони азиз бо мо бошен то ахири видеора дастгирӣ кунем, видеои моро тамошо кунен. азо раҳмати калон ки тамошо мекунен. Миннатдор ҳастам аз зарияки шумо дӯстони азиз, меҳмонои нави канали ман. Апои азизам, акаса хуш омаден. Як бори дига ҳатман тамошо кунен. Баъд давомушда бо дача рафтагием. хеле дӯстони азиз, дар инҷа орди ма бехтагиай аз ин 4 та 5 қошиқ орд мегирем. Ям 1 қошиқи калон крахмал барои последний нишбат. Ман ҳамаша ҳамроҳ кардам. 1 қошиқи пурай. хеле дӯстони азиз, торти бисквит аямада осон намеяй. Ки камтар крем ки буд, ман хостам як торт кунам. Ки хай торти мо то ахира ба анҷом нарасид.
дар ҷа бошад дӯстони азиз, боз дача мерем. Бо мо бошен то охири видеора. хел камтарак дига пешоидоми амиҷомуна ишон битам. пешоидоми ё беяд хушрӯкадаги усталаку краскакаги пешоидшон кафел гирифтаги хушрӯ. максимум чикомад 6 бамон я 5 минут амиҷа дам гирифтем соягида берин нафтовай. хел дӯстони азиз, хай бо мо бошен. максумаби дағдаға дора. дам гирифтеса дар соягӣ. анаҷа бошад давлатҷони ман. агар амисини дач омаданӣ бошем ҳар сеш деда ярулит деда ярулит девона мекунанд деда бобошона баъд ҳар комиша мешунона амисини чи дадромем дачада имрӯз очирати давлат чик будай амхел давлатҷон шитая айкисай ака хиёлшон ки хучона айкисан хами рулайси ситоу метана дигар шида чие. хай боз ами агароткори дача дарҷа гӯспандои ҳамсояра камтарак видео кам ай сари заборай телефонма баланд када видео кам дар соягӣ шидаги хелаши дафтовам бечоро. хай наинҷа бо нигакунем чӣ хели алафо чӣ хел давидан и алафора мо чинда будем боронгарӣ охи як рӯз ава як рӯз боронай ина алака бо алафо давидан баъд алафаш бисёр ами агарота хай камтариҷаш бо калон шавад то картошкаша буд мекунем ки бо иҷаш алафш медава бо иҷара мечинем. ина иҷа картошкоан дӯстони азиз алафо иҷарам чиндем серавно бохай ягон қай ки майда будан уже бо калон шидан бинем при укробай дар ами агарот беҳад укроб бисёр мебироя. укробора накандем гуфтем бичинем хоқ мекунем чӣ хеле ки гуфтам алафоша чиндем серавно бо алаф дар як рӯз мерай уже бо алаф ҳам хел давидагия алака картошкара нимша мо алафоша чиндем қараки дигаш бондагиай я 2 рӯз дига ба фикр мезанем уснашай на то амисина чиндем дӯстони азиз нигакне уснаш беяд алаф бисёрай азишон метам ҷое ки чиндаемшон тоза кадем анаиҷаш беҳад алаф бисёрай мегӯй ки алаф пошидай рабинем чӣ хелай намехел ҳамаи ми агаротам хел бад мо чиндем тоза кем амҷаш бондагиай 3 нафара меем дамдарани агарот медроем. хел намехел дӯстони азиз намедонам ака осили картошко чӣ хел мема бошанд анамиҷа полни намедаранда клубник буд датанами кабинкачада клубникҳо ҳама хоқ шидан амтари лавлаво ями чиш дабромай тамом я дору шапидам аяму бошан албат ҳамаш хоқ шид. анамехел хай дӯстони азиз усмаш нондум усмо вапше набромам ба фикрам мо тухмошон 2 сола ба 3 сола бад набромадан усмо хай ё пудиноан пудиноам калон шидан дараҷа бошад максумчик намехел як клети дигара мегира ки ҷой да як қилфай дар як шкофи чизира бивам клита пир мекуна иҷозиб омадай кили гуфта дарӯй кисай амқа камара бисёрай мехранад дараҷа бошад бо нигакунел бо куҷо рафтеса бо куҷода ҷо меёва яка дар киҷо я шкофи гуфти чӣ биёва пир мекуна клича нигака ака дарӯй кисай хай кӯта гуфтам хелай дӯстони азиз дараҷа хай
глаколиям хадошона давидесан ки гарчискае кишонондум аллакай сразу пиршид ол як бор ночинда пиршид хеле хелстони азиз камтара миддача корбори дачай дига видео каданам хуш нест ки видео кунем наинҷа бинен глако чӣ хел хушруш гуфтагӣ мурчавам хазадаки гали хушрӯ хеле